таркиши сахтро дар баландии 1 километр тасаввур кунед. ҳавопайморо дар ду тасаввур кунед ки муҳаррик садо баровад. Клак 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 клак. овози даҳшатангез. ман дар он рӯз ҷои беназир доштам. якдӣ. ман ягона шахсе будам ки бо роҳбаладон суҳбат карда метавонистам ва ҳамон замон ба онҳо нигоҳ кардам. гуфтанд ҳамаш хуб аст, эҳтимол ягон парранда. дар ин вақт пилот ҳавопайморо гардонд. мо на он қадар дур рафтем. манхеттен намудор буд. баъди 2 дақиқа 3 ҳодиса рух дод. пилот ҳавопайморо ба болои дарёи ҳудсон рост кард. одатан хатсаи дигар буд. вай муҳаррикро хомӯш кард. акнун тасаввур кунед ки шумо дар хомӯшии тамом қарор доред. баъдан вай 3 калима гуфт. 3 калимаи аз ҳама даҳшатангез дар ҳаёти ман. вай гуфт: омодаи бархурд шавед. ба ҳайати пилот дигар савол надоштам. ман чашмонашонро медидам ки дар он даҳшат буд. зиндагӣ тамом. инак мехостам нақл кунам ки дар он рӯз ман чиро омӯхтам. 3 чиз. ман фаҳмидам ҳамаи чиз дар сонияҳо дигар мешавад. мо рӯйхате дорем ки мехоҳем чизҳоеро дар вақте иҷро намоем. ва ман дар бораи онҳое ки мехостам бо онҳо суҳбат кунам фикр кардам, вале афсӯс суҳбат накардам. дар бораи онҳое ки натавонистам бо онҳо ошти шавам. дар бораи чизҳое ки ман натавонистам бисанҷам. вақте ки ман дар бораи ин фикр кардам, ба сари ман чунин қиёс омад, ки оё ман шароби бадсифатро коллексия мекардам? ва вақте ки шароб тайёр аст, бо ки онро нӯшид? ман намехоҳам дигар ҳеҷ чизро дар зиндагиам бетаъхир монам. ва ин шадидият, ин ҳодиса назари маро дар зиндагӣ дигар кард. дарси дуюме ки омӯхтам, вақте ки тасодуфан ба наздикии пули Ҷорҷ Вашингтон расидем, ки дер боз дар он ҷо набудам, ман фикр кардам, ман аз як чиз таассуф мехӯрам. бале, ман зиндагии хубро аз сар гузаронидам дар инсоният ва хатогиҳо, лек ман хаста шуда будам аз доим беҳтаринҳо шудан. вале чун одамизод дар ман низ маҳдудияти вақт буд. ман дар фикр фурӯ рафта будам ки ин маъно надошт, ин бо одамон маъно дорад. ва ман оиди муносибат бо ҳамсарам, бо дӯстонам ва шахсони ба ман наздик фикр кардам. ва баъдан ман қарор додам ки дар зиндагии худ чизҳои манфиро ислоҳ мекунам. ин зуд олӣ намешавад, лекин беҳтар кардан мумкин аст. ман 2 сол боз бо ҳамсарам муносибати хуб мекунам. ман дигар намекӯшам ки ростқавл бошам. ман хушбахт шуданро интихоб мекунам. сеюмин чизе ки ман фаҳмидам, вақте ки дар сарам ҳисобот сар шуд, 15, 14, 13 ва шумо мебинед ки об то чанд наздик мешавад, ман мегӯям илтимос битарк. ман намехоҳам ки вай ба 20 бора тақсим шавад. ва вақте ки мо меафтидем, ман дарк кардам ки мурдан даҳшатнок нест, ба мисле ки мо ба ин тамоми умр тайёрӣ дидем. вале ин бисёр ғамангез аст. ман ҳаётро тарк кардан намехоҳам. ман зиндагиро дӯст медорам ва ин ғамгинӣ ба як фикр табдил ёфт. ман фақат як чиз мехостам. ман мехостам ба воя расидани фарзандонамро бинам. ва баъди 1 моҳ ман дар баромади духтарам иштирок доштам. вай синфи 1 аст, бо маҳорати ҳуррандпешагӣ. на он қадар калон. ман мисли кӯдаки хурд гирья мекардам ва ин бароям маънои зиндагиро кушод. ва ман ҳамон вақт ин ду ҳолатро пайваста фаҳмидам, ки ягона чизи муҳим дар зиндагӣ ин бароям падари беҳтарин шудан аст. аз ҳама муҳим ва асосӣ, мақсади ягонаи ман дар зиндагӣ падари беҳтарин будан. муъҷиза он рӯз буд ки ман зинда мондам. ба ман чизе ҳадя дода шуд, ки ман тавонистам ба ояндаам дигар хел назар кунам ва баргардам ба ҳаёти дигаргуна. ман ҳамаи шуморо мепурсам, касе ки дар ҳавопаймо парвоз мекунад, тасаввур кунед ки бо шумо чунин мешавад. бигзор ин фақат дар хаёлот бошад. чӣ хел ин ба шумо таъсир мерасонд? аз ҳамаи он чизҳое ки барои баъд мемондед, чиро иваз мекардед? дар муносибат бо наздикон чиро ислоҳ мекардед? ва аз ҳама муҳимаш кӯшиш мекардед то волидайни хуб бошед. ташаккур.